ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам хуб ҳастем. муроҷиати ман ба мардуми давлати исломии Эрон, ҳамзабонона. Америкаи касиф 20 сол пеш ба мардуми Ироқ, 15 сол пеш ба мардуми Ливия ваъда дода буд ки демократия, озодӣ. куҷост демократия? Якум, ҷанги шаҳрвандӣ дар Ливияву Ироқ ва дуюм, қашоқӣ, танфурӯшӣ, терроризм ва наркотик дар ҷойи аввал аст. Ливияву Ироқ. Мардуми исломии Эрон, ҳеҷ гоҳ Америкаро бовар накунед. манфиати Америкои касиф фақат нефту газ ва сарватҳои заминӣ аст. хатогии мардуми Ливия ва Ироқро такрор накунед. ҳамзабонона, имрӯз бояд шумо мардуми давлати исломии Эрон бо ҳукумат якҷоя шуда душманро бояд шикаст диҳед. эҳтиромона хоҳиштон мекунам, агар имрӯз шумо мардуми давлати исломии Эрон душмани миллатро шикаст надиҳед, ояндаи фарзандои шуморо чӣ интизор аст? ҳамзабонона, аксҳо дар рӯи экран. чӣ интизор аст ояндаи фарзандои шуморо? имрӯз бояд шумо фикр кунед ва зидди душман бароя хуб бурдандаку аст. ба дасти рост задӣ, ответчан бутед ба дасти чап Америкои касифро. ҳамзабононам, ҳамхунам, зидди Америкаи касиф бояд сахт бароса бурд. якҷон ташаккур, мардуми давлати исломии Эрон.